Ҷаҳонӣ мешавад гӯштин, ки олам интизори ӯст, ки доман мекашонад ҳар куҷое ки майдондорӣ ӯст. Ба навбат меравад ҳардам канори ин диёри мо, ки ин навбат бувад Ёвон макони номдорони мо. Таърихи 20 апрел, майдони бузурги Ёвоншаҳр, аниқтараш ҷамоати Даҳана, мизбони маъракаи гӯштингирӣ. Ба ҷуз аз паҳлавонони меҳан, ҳамчунин варзишгарон аз кишварҳои Ӯзбекистон, Эрон, Қирғизистон ва Афғонистон ба ин мусобиқот даъват гардиданд. Мақсад аз баргузории мусобиқа рушди ин суннати аҷдодӣ ва равнақ додани гӯштингирӣ дар ҷаҳон аст. Ғолибонро тӯҳфаҳои молию пулӣ ва муҳим аз ҳама 10 сар уштур интизор аст. Шоҳҷоиза чаҳор адад автомашинаи нав, ки соли баромадаш 2025 аст. Пас мухлисонро барои дастгирӣ ва паҳлавононро барои набард даъват мекунем. Дар ҳолати номусоид омадани боду ҳаво, таърихи баргузории гӯштин ба рӯзҳои дигар гузошта мешавад, ки мо шуморо пештар огоҳ хоҳем кард. Биёбиши сари майдони сабзи зебои Ёвоншаҳр, ба дидан ҳам саёҳат, тамошои гӯштинаш ҳаловат бар.